дар тӯли чанд ҳафтаи ахир як гурӯҳ инсонҳо аз сохторҳои қудратии гуногун ба манзили зисти сокинони шаҳри душанбе даромада шахсони номатлубро ҷустуҷӯ мекарданд хабарнигорон тахмин карда истоданд ки ба сафи номатлубон сохторҳои қудратӣ касоне ки ҳаракатҳои исломии гуногунро тарафдорӣ мекунанд ё узвият доранд шомил мекунанд бархилофи тартиботи дуруст ва беҳуҷҷатҳои лозима як гурӯҳ кормандони сохторҳои қудратӣ ки шумораи онҳо ба понздаҳ мерасид аз он ҷумла кормандони милиса прокуратура ва кормандони давлатии амнияти миллӣ аз шаҳрвандон талаб мекарданд ки хонаҳояшонро мавриди кофтуков қарор диҳанд сокини ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе ба хабарнигорон гуфт ки санаи сеюи июн ба назди ӯ се нафар кормандони милиса омаданд ва талаб карданд ки манзили истиқоматияш мавриди кофтуков қарор гирад соҳиби манзил барои кофтукови манзилаш ба онҳо иҷозат надод бо сабабе ки ҳуҷҷатҳои лозима барои кофтуков гузаронӣ дар онҳо вуҷуд надошт рӯзи дигар понздаҳ нафар кормандони прокуратура вазорати корҳои дохилӣ ва амнияти миллӣ бо ҳуҷҷатҳои расмӣ барои кофтукови манзил ҳозир шудаанд онҳо ба манзили зист даромада ҳамаи кунҷҳои манзилро мавриди кофтуков қарор доданд хабардод сокини кишвар бо шарте ки номаш ноаён мемонад кофтуков дар манзилҳои зист бар асоси ҳуҷҷати даҳсаҳифаина ки амалиёти тартибот ном гирифтааст гузаронида мешавад мақсад аз чорабинии зерин ашхосе ки дар ҳаракатҳо ва ё ҷамоатҳои ба давлат зидд буда аз ҷумла террористӣ ва экстремистӣ шомилан ошкор кардан мебошад ба рӯйхати гумонбаршудагон ҷавонони ришдор ва занони ҳиҷобпӯш дохил мебошанд ки либоспӯшии диниро риоя мекунанд ба ҳолатҳое ки дар суръатҳои ҳуҷҷат дигар ва дар намуди зоҳир дигар аст диққати ҷиддӣ нигаронида мешавад ҳукуматдорон тозакунӣ зеринро корҳои тавзеҳӣ номиданд ба гурӯҳи сохторҳои қудратӣ ки хона ба хона мегарданд бо чунин ашхос чӣ тавр муомила карданро ба онҳо меомӯзонанд яке аз корманди вазорати корҳои дохилӣ ба сомонаи евразия нет н orг бо шарти номаш ноаён мемонад нақл кард ки амалиёти зерин дар саросари кишвар гузаронида мешавад ва дар ноҳияҳои тобеи марказ аллакай амалиёт гузаронида шудааст вале ҳукуматдорон дар хусуси чорабинии мазкур то ҳол баёноти расмӣ надоданд ва мардуми кишвар аз воқеии мазкур ки сохторҳои қудратӣ барои гузаронидани кофтукову дарҳои онҳоро мекӯбанд огоҳ мешаванд